мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо ҳадаф ва татбиқи ислоҳоти милитсия унвон гирифтааст. мо пеш аз ҳама нақши корӣ дорем. ин як худаш боварӣ мардум ба шӯрои ҷамъиятӣ. як нафар нозири минтақавӣ гӯем дар онҷо кору фаъолият мебарад. ҳадафи таъсиси ин шӯро ҳам ин наздик намудани милитсия бо халқ аст. дар ин ҷо қариб 300 нафар иштирокчиён буданд ва онҳо донистанд ки шӯрои ҷамъиятӣ вуҷуд дорад. ҳамин масъаларо би ин синни сол мо 80 ба фаҳмидем ки ин ҷамъияти шӯро ин як падару модарвори гап. гуворо аз он ҷиҳат буд ки дар он ҷо мардум аввалин бор медиданд ки милитсия ба назди онҳо меояд. ҳаракат мекунем бо сафи онҳо зиёд шад. нозирои минтақавӣ ҳисоботаш дар нақши кориҳошон ҳаст. ҳаминро фақат дастрас кардан накор. милитсия ин халқ аст. халқ ин милитсия аст. бояд ки ҳамин ҳадаф ба мо расида бошем.